салом дӯстон, чӣ хеле медонед Реал Мадрид баъди аз садди роҳ бардоштани Лейпциги Олмон ба даври баъдии Лигаи Қаҳрамонҳо баромад. Чизи ҷолиб бошад, баъди бозӣ рух дод, ки Лука Модрич аз гузаришаш ба Ал-Наср эълон кард. Дастае, ки Роналдо онҷо мисли шоҳ гаштааст. Имрӯз мо ҳамон интервюи Модрич ва баромадани Реал Мадрид ба якчорфиналро шарҳ хоҳем дод. Биёед навори мазкурро бо лайки ройгони худ дастгирӣ намоед. Обуна шуданро ҳам фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. онҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана барои обуначиёни канали Футбародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо промокоди тачфут ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. чӣ хеле дар нақша буд мо худро аз тарафи мусбит нишон додем ва ба даври навбатӣ роҳ ёфтем. бисёриҳо Лейпцигро бо чашми кам мебинанд, вале онҳо рақиби сарсахт буданд ва мо осон комёб нашудем. дар даврҳои баъдӣ дилхӯ рақиб метавонад мушкилӣ барои мо эҷод кунад, аммо мо омодаи то охир рақобат кардан ҳастем. даста тақвият ёфта суръат изофа мекунад. тақвим мушкилие надорад ва мо ҳам ба чемпионат ва ҳам ба Лигаи Қаҳрамонҳо хуб омода мешавем. ман кори худро дӯст медорам ва мушкилие бо қонун надорам. идораи дастаро ба монанди Реал дӯст медорам ва ин ҷо худро хушбахт ҳисоб мекунам, чунки ин даста беҳтарини олам аст. саволҳои дигар бошад ба ман писанд нестанд. мо чӣ хеле мебоист бозӣ кардем ва ба даври якчорниҳоӣ рохат гирифтем. ман шонси калони қаҳрамониамонро мебинам. барои ман вақти кофӣ аст, ки бозингари таъсиррасон гардам. барои он бошад заҳмат кашида истодам. агар имрӯз нашавад, пас ҳатман ки пагоҳ амалӣ мегардад. ба ман бозӣ дар бозиҳои ҳассос ва фишордор писанд аст. чизи ғайриимкон бароям вуҷуд надорад. боварии сармураббӣ нақши калон дорад ва дастгириаш бошад қувваи иловагӣ медиҳад. реалро дӯст медорам. ин ҷо оилаи ман аст ва ман ҳама корро барои камёб шудан мекунам. мебинем, ки дар якчорфинал чӣ мешавад. муҳим ин аст, ки мо барои ғолиб шудан ҳама қувваамонро мебахшем. мо дар як кашфинал рақиби саҳлу сода надоштем. Лейпциг дар Бундеслига ҳамеша бозии қавӣ нишон медод. дар майдони хонагии мо дастаи қавие ҳастем. мушаррафати дастгирии мухлисон ҳама ҳайат тану ҷонашро ба даста мебахшад. ин ғалабаи дастаҷамъона аст. чӣ қадар муҳим будани Лигаи Қаҳрамонҳоро барои мухлисонамон медонем ва бо масъулияти калонтар мо низ барои шод карданашон кӯшиш мекунем. ғалабаи навбатӣ. ман аз рохат гирифтанамон ба даври баъдӣ хушҳолам. бозӣ осон набуд, вале дастгирии мухлисон ба мо кӯмак кард. онҳо ҳамеша моро ба пеш ҳидоят мекунанд. ман ба ин даста беҳтарин солҳои карьерамро бахшидам ва аз ин кор пушаймон нестам. реал барои ман аз як даста дида бештар аҳамият дорад. мухлисон, коргарон, варзишгоҳ ва ҳатто шаҳр дар дили ман ҷой дорад. ҳис мекунам, ки бояд ба пеш ҳаракат кунам. формаи варзишиам то ҳол дар сатҳи баланд қарор дорад ва ташнаи бозиҳо мебошам. бале, ман пешниҳодҳо аз MLS, дастаҳои Саудӣ ва Хорватия дорам, вале феълан диққатам ба Реал Мадрид асту хулосаамро охири мавсим мебарорам. Роналдо, албатта мехостам бо ӯ бори дигар бозӣ кунам. ӯ яке аз беҳтаринҳое аст, ки ман ҳамроҳаш бозӣ кардам. чемпионати Арабистон бо қадамҳои калон рушд мекунад ва ҳайрон намешавем агар онҳо ба топ чемпионатҳои ҷаҳонӣ шомил шаванд. лоиҳаи онҳо бузург аст ва ба ман писанд мебошад. бисёриҳо менависанд, ки Роналдо ба қарори ниҳоии Модрич таъсир гузошта метавонад. маҳз ӯ ба Модрич аз лоиҳаи Арабистон ва нақшаи рушди даста огаҳӣ додааст ва нақши Модричро дар ҳайат фаҳмонидааст. шумо чӣ фикр доред? оё Ал-Наср дастаи сазовор барои Модрич шудан метавонад? ҳатман дар комментария қайд кунед. обуна шуданро фаромӯш насозед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.